баъди хатми донишгоҳ ба комиссарияти ноҳияи Кӯшониён бо аризаи худ ва бо хоҳиши худ дохил шуда, имрӯз дар маркази муттаҳидаи ҳамин мактаб маркази муттаҳида дарс хонда истодаем ва тӯли 2 моҳ мешавад, ки дар ин мактаб мо курсҳои омӯзиши ронандагиро аз худ намуда истодаем. дар ин ҷо омӯзгорони болавоқат ба мо дарс мегузаранд ва дарсҳо бисёр ҳам дар як сатҳи баланд баргузор шуда истодааст. дар аввали омадан аввал дарсҳо ҳама назариявӣ буданд. аввал ба мо тарзи қоидаҳои дар роҳ чӣ намуд ҳаракат кардан ва ё бо аломатҳои роҳ шинос шудем ва вазифау ӯҳдадориҳои ронандагиро аз худ намудем ва баъдан бо дарсҳои назариявӣ, дарсҳои амалиявӣ оғоз шуданд ва айни ҳол мо дарсҳои амалиявии худро идома дода истодем. бо мошинҳо ба ваҷдени баромада ҳаракат карда истодем ва дарсҳо дар сатҳи баланд сурат гирифта истодааст. ба ҷавононе ки хизмат накарданд тавсия додани ҳастам, ки марҳамат ба чунин мактабҳо дохил шуда баъди омӯзиш ва аз худ намудани курсҳои ронандагӣ метавонанд, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил шуда адои хизмат намоянд.